меросхӯрон ба се гуруҳ дохил мешаад меросхӯрони дараҷаи аввал меросхӯрони дараҷаи дуюм баъд аз меросхӯрони дараҷаи дуюм дигар шахсоне ки метавонанд ба воситаи исбот кардан ба он мерос ҳақ пайдо кунанд меросхӯрони дараҷаи якум падар модар ҳамсарҳамсарон аз ду тараф ҳамсарон фарзандон агар меросхорони дараҷаи якум набошанд фарзандони онҳо набераҳо ҳуқуқ доранд ки мероси онҳоро гиранд дар қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми ба вуҷуд омадани баҳсҳои меросӣ ягон хел байни писару духтар фарқият монда нашудааст ҳам писар ҳам духтар ҳамаи онҳо ба мерозхӯрони гурӯҳи якум дохил мешаванд мерос байни ҳамаи меросхӯрон яхела тақсим карда мешавад дар давоми шш моҳ пас аз гузаштани меросгузор онҳо ба идораи наториали ҷои зисти меросгузор муроҷиат мекунанд идораи наториали ба онҳо шаҳодатномаи қабули мерос медиҳад پس از گرفتن شهادتنامه قبول میراز در اساس قانون آنها صاحب همون اموال میگردن مسئلات من به شهروندان همین که هر یک مراجعت باید که سری وقتی باشد سری وقت مراجعت کنند در مدت شش مو قبول کنند دیگر یکون خیلی سرسانی نمیشود